омӯзгорони иҷоранишини донишгоҳи миллии тоҷикистон соҳиби хона мешаванд. сокини 46 солаи душанбе барои таҳқиру озори модари пираш ҳабс шуд. боздошти чоршанбеев размкори шинохтаи тоҷик дар Москав. санаи мулоқоти Путин ва Байден маълум гардид. гусели бошукӯҳи Ангела Меркел аз мақоми садри аъзам дар Олмон. қобилҷон хушвақтзода ректори донишгоҳи миллии тоҷикистон хонаҳоро ба 25 омӯзгор аз ҳисоби хобгоҳҳои маҳаллии Гипразим тақдим менамояд. ин хонаҳо дуҳуҷрагӣ буда дастовезу кӯмаки хубе барои онҳо мешавад, ки солҳои зиёд дар хонаҳои иҷора зиндагӣ менамоянд. омадааст дар иттилоие ки масъулини донишгоҳи миллии тоҷикистон нашр карданд. дар қатори нақшаҳои дигаре ки раёсати донишгоҳи миллии тоҷикистон дорад, бунёди маҷмаи истиқоматии дигар барои омӯзгорон мебошад. зикр шудааст ки бино дар маҳаллаи Лучоб барои 140 нафар омӯзгор аст. ҳамчунин гуфта мешавад ба наздики шароити зиндагии аспиранту унвонҷӯён низ беҳтар мешавад, чун хобгоҳи 12 ошёна барои духтарон дар маҳаллаи Лучоб мавриди истифода қарор мегираду хобгоҳҳои дигар холӣ мешаванд. донишгоҳи миллии тоҷикистон соли 1947 таъсис ёфта феълан бузургтарин муассисаи таълимии ҷумҳурӣ мебошад. дар душанбе як модар аз болои фарзанди худ ба кормандони милитсия шикоят бурдааст. дафтари матбуоти раёсати умури дохилӣ дар пойтахт аз қабли ин модар менависад, ки фарзандаш ӯро пайваста мавриди таҳқиру озор қарор медод. муроҷиаткунанда арз намудааст, ки писари 46 солааш доим ӯро мавриди дашному ҳақорат қарор дода, бо ҳар баҳона аз гиребонаш мегирад. кормандони ин ниҳод бар асоси шикояти зани калонсол фарзандашро, ки оиладор ва соҳиби 3 фарзанд аст, ба мақомоти милитсия дастрас карданд. муайян гардид, ки ӯ қаблан низ барои дашному озор додани модараш дар ҷои ҷамъиятӣ 2 дафъа муҷозот шудааст. ҳамин тариқ бо назардошти ҳолати мазкур нисбати ин мард тибқи талаботи моддаи 406 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ парвандаи маъмурӣ тартиб дода ва бо қарори додгоҳ ба муҳлати 15 шабона рӯз ба ҳабс гирифта шуд. варзишгари тоҷик, блогер ва размкор чоршанбеев дар Москав боздошт шуд. дар ин бора сарраёсати вазорати корҳои дохилии пойтахт хабар додааст. гуфта мешавад, ин варзишгари 26 сола дар нақби Лефортово ба пойга баромадааст, ки навори қонуншикании ӯ дар Инстаграм нашр шудааст. размкори тоҷикро дар роҳ боздошт ва сипас ба идораи сарраёсати вазорати корҳои дохилӣ бурданд. ҳангоми бозпурсӣ ӯ гуфтааст, навори дар интернет нашр шуда тобистон эҳтимолан дар моҳи июл сабт шудааст. чоршанбеевро барои беҳуҷҷат рондани мошин бозпурсӣ карданд. ӯ шаҳодатномаи ронандагии миллиро пешниҳод кардааст, ки дар қаламрави Русия эътибори қонунӣ надорад. ҳамзамон худрави варзишкор суғуртаи ҳатмӣ надоштааст ва ҳоло кемрии ӯро ба таваққуфгоҳи махсус фиристоданд. гуфта мешавад, худрави таҳти идораи Чоршанбеев идора мекард аз Иракли Кучарова буда қариб 100 ҷарима напардохта шудааст. ёдовар мешавем, ки моҳи августи соли ҷорӣ дар шаҳри Қазон Чоршанбеев бо автомобили тамғаи BMW ба сутуни канори роҳ бархӯрда буд. дар пайи ин ҳодиса размкор ба кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ гуфта буд, ки пеши роҳи ӯро гирифтанд ва ӯ дучори садама гашт. ном бурда, дар муҳорибаҳои омехта 4 пирӯзӣ, 1 мусовӣ ва 2 бохт дорад. бори охир ӯ моҳи сентябри соли гузашта дар мусобиқаи Fight Night Global ба Радомир Филиппови рус пирӯз шуда буд. раис ҷумҳури Русия Владимир Путин ва Ҷо Байден раис ҷумҳури Амрико рӯзи 7 декабр мулоқоти онлайнӣ баргузор мекунанд. дар ин бора нашраи Коммерсант бо такя ба манобиаш хабар додааст. қаблан маълум шуда буд, ки сарони кишварҳо қасд доранд 2 мулоқот баргузор кунанд. аввалин то охири соли 2021 онлайн баргузор мешавад ва дар соли 2022 Путин ва Байден дидор хоҳанд кард. мавзӯъҳои музокироти руъасои ҷумҳурии Русия ва Амрико авзо дар Аврупо ва Украина ва ҳамчунин иҷрои тавофуқоти қаблан ҳосил шуда хоҳад буд. ба андешаи Дмитрий Дрис, шориҳи сиёсии Коммерсант, Москав метавонад дар ҷиҳати имзои созишномаи нави бузурги амниятӣ, ки кафолати нопайвастани Украина ба НАТО-ро дар бар мегирад, пойфишорӣ кунад. дар ин бора худи Путин қаблан гуфта буд, вазъият ба нуқтаи гарм оварда мешавад, аммо баъд ду роҳбарӣ бо таҷриба суханони дурустро пайдо мекунанд ва канораҳои ноҳамворро ҳамвор мекунанд, гуфт Дрис.
آلمان برای گسیل همکنون کانسلری سابق انگلا مارکل مراسم خیرباد برگزار کرد. مارکل در این مراسم با سخنان واپسین خود به عنوان صدر اعظم در این سمت سخنرانی کرد و برای جایگزینی خود با اولاف شولتز موفقیت خواست. شام پنجشنبه بوندسور در صحنه وزارت دفاع مراسم عنعنوی شام بزرگ برگزار کرد که آن معمولا برای گسیل کردن سیاستمداران والا مقام برگزار می شود. مارکل در نزد نظامیان سخنرانی کرد، سپس سربازان با مشعل‌ها راهپیمایی کردند. یادرس می نماییم که انگلا مارکل این وظیفه را از آخر ماه نوامبر سال 2005 به این سو اجرا می کرد.